салом дӯстони азизи ман, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Имрӯз мехостам каме видео гузорам оиди сайёҳати ман ба шаҳри Вена, Австрия. дӯстони азиз, чӣ тавре ки ман комментҳоро мехонам, дар он ҷо бисёриҳо навиштагӣ ҳастанд ки шумо чанд сола ҳастед, аз куҷо ҳастед, дар куҷо кор мекунед ва ғайра. Биед ман кӯтоҳакак мегӯям ки ман ҳоло дипломат ҳастам, дар яке аз ташкилотҳои байналмилалӣ кор мекунам ва аммо ҳоло намегӯям ки дар куҷо кор мекунам, чӣ қадар маблағ мегирам, аммо ваъда медиҳам ки бо дастгирии шумо агар мо 1000 подписчик гирем, ман маълумоти пурра оиди худам, фаъолиятам, зиндагиям, маошам ва ғайраҳо нақл хоҳам кард. Рафтан ба шаҳри Вена, Австрия ин як сафари кории ман буд, яъне аз тарафи кор рафта будам ба муддати 1 моҳ. Ин шаҳр, ин давлат, мамлакат ба ман хело маъқул шуд. Чӣ хеле ки мебинед манзараҳои зебо дорад, хунаҳо ва ман дар муддати 1 моҳ вақти соли навӣ дар он ҷо будам. Хӯрокҳояш ҳам бисёр ҳам болаззат буд, вале мегӯем қиммат. дӯстони азиз, ман ба бисёр давлатҳо, мамлакатҳо сафар мекунам ва ин ҳама сафари кории ман мебошад, яъне ки ман аз тарафи кор ҳамчун сафари корӣ меравам. ҳамчун ҷавон фахр мекунам ки аз Тоҷикистон ҳастам ва дар кадом давлате ки набошам оиди расму оини тоҷикон ба онҳо нақл мекунам ва онҳо шод мешаванд, хурсанд мешаванд, ҳайрон мемонанд ки аз Тоҷикистон низ чунин ҷавонҳое ҳастанд ки ба дигар давлатҳо мераванду оиди расму оини тоҷикони худ нақл мекунанд. Дар Вена бо забони олмонӣ сухан меронанд, онҳо забони англисиро наметонанд. Хайр бигӯем ки медонанд 50%-ашон, яъне ҳамаи мардуми Вена бо забони англисӣ гап зада наметавонанд. Ба ман камтар душвор мешуд ки ман бо забони англисӣ гап мезадам ва онҳо намефаҳмиданд. Аз ин сабаб ҳам ман ҳамон китобчаи луғати олмониро бештар гирифта мегаштам ки ба онҳо вақти ягон чизро пурсидан истифода барам. дӯстони азиз, ин буд каме аз видео гӯем аз сафари ман ба шаҳри Вена, Австрия. умедворам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд ва ташаккури зиёд ки маро дастгирӣ мекунед ва ҳоло обуначиҳои ман зиёд гашта истоданд ва ман ҳаракат мекунам ки дар оянда боз видеоҳои ҷолибро ба шумо пешкаши шумо гардонам. ташаккури зиёд ки ҳастед ва маро дастгирӣ мекунед. Ман аз замин то осмон аз шумо миннатдорам.